беҳамирам рейдҳо дар Федератсияи Русия вуҷуд доранд. Дар ҳамин ҷоҳо гӯё ки рейдҳои вазнин ташкил мекардиянд. Агар ки дохил шававу донишгоҳ хонда иста бошад, ба хизмати ҳарбӣ даъват карда намешавад. Ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол ҳамин видеоро тамошо кардесай. Тамошобинони азизу гироми қадр, ҳатман видеода лайк монда то охирша тамошо кунед. Ба маълумоти ҳамаи шумо як ахбороти бениҳоят муҳима мерасонем. Видеоро то охирша тамошо кунед. Аввалан ба ҳаматон як чиза тавсия метиҳам. Агар нафарҳое ки бихоҳед проверка кунед ки патентҳои шумо аннулирова шидагӣ ҳаст ё ин ки не, ё нафарҳое бихоҳед проверка кунед ки запретҳои шумо кушода шудагӣ ҳаст ё ин ки не, дар ин ҳамин рақамҳо ватсапда бинависонед. Проверкаи документҳои муҳоҷирон мекуна ва ҷавобша ба шумо хотиррасон мекуна. Тамошобинони азиз, чӣ хеле ки худтон медонед, чандин рӯз мешавад ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ як навор паҳн шудесай, яъне ки овози як шаҳрванди Русия мебошад. Дар ватсап гап задесай қати касе ва мега ки аз рӯзи душанбе шурӯъ карда рейдҳои вазнин дар Федератсияи Русия шурӯъ мешавад. Ман дар ҳаминҷа хостум ки фикри ақидаи хидмат оиди ҳамин масъала баён кунам. Тамошобинони азизу гироми қадр, агар ӯ қадар рейдҳои вазнин ташкил шавад, ӯ қадар рейдҳои ташкил шавад ки дигар ҳеҷ куҷо биромадан натонен, дар ин ҳолат Сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москав ба ҳамаи шаҳрвандон огоҳ мекунад. Аз назари сафорат бигирем, агар ягон чизи гуфта шидагӣ нестай оиди ҳамин масъалаи рейдҳо. Ба ҳамин хотир ман гуфтаниям ки бе ҳамун галасавое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шидагиай, беҳамирам рейдҳо дар Федератсияи Русия вуҷуд доранд. Тӯли 2-3 моҳи охир мешавад, худтон медонед. Ва махсус мегирем дар шаҳри Челябинск як рейдҳои вазнин ташкил кардан, ба хотире ки як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон бо як зани рус як муноқишае ба вуҷуд овард, яъне ки бисёри нафар дидагиен, як шаҳрванди Тоҷикистон корчазанӣ мекунад бо як зани рус. Аз ҳамин сабаб оиди шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Челябинск тӯли як ҳафтаи охирае ки рейдҳо ташкил кардагиянд. Ва ба гуфтаи ҳамун видеое ки паҳн шидагиай, дар стройкаҳо, дар бозорҳо, дар ҷойҳое ки шаҳрвандони хориҷӣ бисёр гашту гузор мекунанд, дар ҳамин ҷоҳо гӯё ки рейдҳои вазнин ташкил мекардиянд. Умуман нафарҳое ки ҳуҷҷат доранд ӯворам тафтиш мекардиянд. Ин хел бигирем, агар логично фикр кунем, ҳамин корҳо ҳар рӯз ба вуҷуд омадесай. Дар ҳар куҷо шаҳрвандони хориҷия рейд кардесиянд. Касое ки ҳуҷҷат надоранд, рейд карда ба шӯъбаҳои милитсия бурдесиянд ва депортшон кардесиянд. Ва баъзе нафарҳое ки ҳуҷҷат доранд, ӯ нафарҳоро дастгир карда ба шӯъбаи милитсия мебаранд. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки тафтиш мекунанд ва ҷавобшон медиҳанд. Ба ҳамин хотир ман гуфтаниям ки ҳар чизе ки далел асос надорад, байни мардам овозара паҳн накунем. Агар ҳар ахбороте ки дар ҳамин мавзӯъҳо мешавад, худтон медонед ки иншааллоҳ канали мо аввалин шида ба ҳамаи шумо видео карда хотиррасон мекунад дар ин мавзӯъҳо. Ба ҳамин хотир ман гуфтаниям ки чизе ки шавад, аз канали мо интизор бошед. Акнун комментарияҳои шуморо мехонам, ба саволҳотон ҷавоб мегардонам. Бо диққат гӯш кунед. доруҳои табиӣ аз ширкати Шифофармо барои шумо. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯйсар. Инчунин доруҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард. доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. Сунат нависонда. Ассалому алайкум, акаи Сорбон, ман ду писар дорам. Писари хурдиро бо хешомон битием ба фарзандӣ иҷозат ҳаст ё ки не, илтимос ҷавоб медодем. Бо тариқи ҳалномаи суд бигирен, агар бале иҷозат ҳастай документарни. Як каси дигар нависондаи ака нархи билети ҳарбӣ чанд пул шуд? Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мутобиқи таҳдиротҳо ва иловаҳо дар Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон оиди хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ хизмати алтернативӣ шурӯъ карда аз 1 сентябр баробар ба 51 000 сомон мешавад. Як каси дигар нависондаи акаи Сорбон 2 моҳ пеш депорт карда буданд. Мегӯм хона бирам ғам метиҳанд, бо штраф мекунанд. Дар ҳолате ки шуморо депорт мекунанд ва муҳлатон метиҳанд ки аз Россия берун меброед, вақте ки шумо дар муҳлат аз Россия берун намеброед ва агар шуморо дастгир кунанд, огоҳ шаванд ки олиам дар Россияен, дар ҳамин ҳолат метавонанд ки муҳлати депорт кардагишона як маротибаи дигар зиёд кунанд. Бахша нависонда: салом, ман хеле вақт шид видеоҳои шуморо назорат мекунам. Худованд аз шумо розӣ бошад. Хеле инсони хубед.
ҳазор раҳмати калом морам кӯшиш мекунем ки баҳри шумо каме ҳам боша фоидаи мо бирасад. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаи Сормон саволи мада ҷавоб гардонед. Илтимос муҳим аст. Одами судшудаги гражданини Россия шуда метавонад ждат мекунам ответ акаи Сорбон. Қонунгузории Федератсияи Русия нафарҳое ки доғи судӣ доранд гирифтани шаҳрвандии Русияро иҷозат намедиҳад. Абдусаттор нависондааст. Салом алейкум акаи Сорбон, як савол дорам да шумо. Ма дар Москва ҳозиро гап чап шидесае ки документҳо яъне патент регистратсия дошта бошӣ депорт мекунанд. Ин ростае пешакӣ раҳмати калом. Дар ин мавзӯъ дар аввали видео ҳамаша фаҳмондем ва агар официални чизе ки тағйирот шавад қонун мубарая бо видео мекунем. Як каси дигар нависонда ассалому алейкум акаи Сорбон, худованд шуморо нигаҳбон бошад. мавзӯи маркази зарурӣ авфи муҳоҷиронро бисёртар хабар мерасондед. Оиди авфи муҳоҷирон агар ягон ахборотҳои нав шавад ҳатман видео мекунем. ҳозирашда ягон новости нестад. Як каси дигар нависондаи финал кай мешава ҳоҷӣ. Финали конкурси мо рӯзи 23 ана ҳамин моҳ соати 21:00 ба вақти Тоҷикистон баргузор мешавад. Як каси дигар нависондаи ассалому алейкум акаи Сорбон, агар дар Россия ба таври заочни хондеста бошӣ. Дар Тоҷикистон ба хизмат даъват мекунам, пешакӣ раҳмат. Нафарҳое ки шуъбаи ғоибона донишгоҳа таҳсил мекунанд ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд. Як каси дигар нависондаи ассалому алейкум бародари азиз. Писари ман дар Россия 2 сол буд, аммо боз ба донишгоҳ дохил шуд. Метавонанд аз донишгоҳ ба аскарӣ ӯро бубаранд. Пешакӣ раҳмат барои ҷавобатон миннатдор. Агар ки дохил шававу донишгоҳ хондаиста бошад, ба хизмати ҳарбӣ даъват карда намешавад. Давлат нависондаи одами 2 шаҳрвандӣ дорад, ба мобилизатсия дохил мешавад дар Россия, агар 3 ё 4 кӯдак доштагӣ бошад. Нафарҳое ба мобилизатсияи Федератсияи Русия дохил мешаванд ки вақте двойной гражданин ҳастен, дар Россия постоянни регистратсия дошта бошен, агар шуморо даъват мекунанд. Агар ки временни прописка дошта бошен, мобилизатсия ба шумо тааллуқ надорад. Тамошобинони азизу гиромиқадр, видеоро ҷамъбаст мекунем то наворҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.